تهمینه رجبова бонуи зебоӣ ҳунарпеша Панаман дар куҷо? Филм Нимкола, нақш нобозида ва албатта нақшаҳо ҳама шикаста. гирифтори ин беморӣ шудаед? Рости Гуландон ман якум бор дар бораи ҳамин чиз суҳбат мекунам ки ҳа, ҳатто даже хандида мегуфтам ки агар пар мемондам ки бо пар равем, ин ҳақиқат курорт мешуд. Ман филми якуми худамро ба навор гирифтам, 30 дақиқа шуд. Номи филм бо забони русӣ «Обмани себя». Ва то ҳамин дараҷа яъне ноҳақӣ. хуб майлаш гуфтам. салом дӯстони азиз, мусоҳибаҳои мо тариқи барномаи зум идома дорад ва имрӯз мо тасмим гирифтем дар тамос бошем бо Тахмина Раҷабова, бонуи зебоӣ, ҳунарпеша, собиқ ровии барномаҳои иттилоотӣ дар телевизион, ки ин дам қадамҳои нахустини худро ба коргардонии филмҳо мениҳояд. чунон кун ки ҳеҷ кас падару модари туро таъна карда натавонад. албатта дадаҷон. агар як гули ман қоқ шавад ку рост ба хонаи модарҷонат меравӣ, фаҳмидӣ? эй найрангбоз. хоб салом тахминабонои азизу меҳрубон, бениҳоят аз дидоратон шод ҳастам ва акнун метавонед салом арз кунед, баъдан суҳбатро оғоз намоем. ва алайкум ассалом Гуландон. шодам аз дидори шумо. Ногуфта намонад, ранги сурх бисёр ба шумо мезебад. ташаккури зиёд. имрӯз суҳбате мехоҳам дошта бошам оид ба фаъолияту зистатон дар шароити пандемия, қадамҳои нахустинатон дар коргардонӣ ва нақшаву дурнамо. Тахминаҷони азизу меҳрубон, шумо аллакай дар аввали эпидемия сар задан бо муроҷиате дар саҳифаи худ дар Инстаграм баромада будед. яъне вақте ки аз хориҷа бармегаштед, шуморо барои карантин ба истироҳатгоҳе бурданд ва шумо дар сабт аз шароити он ҷо гуфта будед. Чӣ гуна буд шароит дар карантин ва ба кадом хотир? вақте ки мо омадем ба сарзамини Тоҷикистон, тайёра хамид, ҷои худро гирифт, мо баромадем. ҳамамон аз паспортни контрол гузаштем, ҳамаамонро ба як автобус ҷо кардан. Чанд автобус буд? Як то ҳам не. ва ҳамамона хуҷоби гарм бурдан. то ҳамун лаҳзаи дар автобус шештан мо намедонистем ки насиби мо куҷо мегардад. Ин аз ин мепурсад, ин аз ин мепурсад ва барои манам аҷиб буд. Дигар мефаҳмед, гурехта наметавонӣ. яъне масалан чӣ хел ҳаст, то ҳама вақт ба ёрдами ягон шиносу дӯсту хешу табор ниёз дорӣ ё ин ки занг мезанӣ, мегӯӣ ки ҳамин хел ҳолат аст, намешад, ба хотире ки ҳама таҳти назорати сахт буд. ва сара хам кардам, гуфтам хуб чӣ дигар, ҳамин ҳам ба қатори ҳамаи бандаҳо рафтем хуҷоби гарм. вақте ки дар омадем хуҷоби гарм, аллакай худаш ман фаҳмидам ки ҷои хуб медонам, чунки мерафтем оилавӣ истироҳат мекардем. бо ман хандида гуфтам дар автобус шояд сароб бошад, агар сароб мебуд зур. ҷойро интихоб мекардед. ҳозир сароб мебаранд. баъд хандидем, омадем ҷои хеле тоза, дида будед озода буд. худо ба шукр ки насиби мо ин хел ҷо гашт. ҳатто даже хандида мегуфтам ки агар пар мемондан ки бо пар равем, ин ҳақиқат курорт мешуд. лекин мо ҳамамон дар як ҷо маҳкам будем. як чор ошиёна барои тамоми омадагиҳо ҷудо карда буданд ва дар ҳамон ҷо ҳамаи мо таҳти назорат будем. берун баромада наметонистем. Гуландом, аҷоибиш дар чӣ буд? қадар манзараи зебо, кӯҳ шумо медидедан, ҳар рӯз ман видео мекардам, мемондам. ва мо ранги чӣ гумохед чори ман не акунун истироҳатгоҳе ки таҳти баромадан мумкин нест запре, яъне ки аз ҳамун ошиёна мо баромада наметонистем. лаҳзае ки Тахминҷон аз тайёра фар омадед, тарсу ҳарос шуморо забт кард? каме албатта, агар негум дурӯғ мешад. тарс аз чӣ доштед? яъне ки шуморо ба карантин мебаранд ё мекунанд ва ё ин ки дар дил тарс пайдо шуд, гӯё шумо метавонед ки ин бемориро дар худ дошта бошед? Гуландом, ҳам ин ҳам он ва ҳам медонед чӣ? Номуайянӣ. ҳеҷ чиз муайян набуд. маъна ҳозир каме мо дар бораи коронавирус хабаре дорем, аз табобаташ, аз чӣ гуна худамонро муҳофизат карданаш. он лаҳза ҳеҷи номуайянӣ намедонӣ, дар куҷо аст, аз куҷо метавонад биёяд ва агар биёяд чӣ мешад. аз ин чиз метарсидам.
ташаккури зиёд таҳминҷон ва мо медонем ки ин вабо зиёде аз мардумро дар саросари ҷаҳон халалдор кард. Дар байни ёру дӯстони шумо аҳли байт хонавода яъне ки шумо гирифтори ин беморӣ шудаед? рости Гуландо ман якум бор дар бораи ҳамин чиз суҳбат мекунам ки ҳа, барое ки ман ҳатто дар Инстаграму дар Фейсбук дар ҳолате ки мариз будам, касал будам бо коронавирус нагуфтам, чизе намондам ки гап зиёд нашавад ба хотире ки таваҷҷӯҳ нисбати мо баланд аст ва саволҳое мумкин шояд ноҷо меомаду дар бораи табобату дигар. бале, модарам касал шуданд, ман, хоҳарам, шавҳарам ба наздикӣ касал шуданд. Ҳамаи мо ин касалро гузарондем ва худо ба шукр мо дар сатҳи сабук гузарондем. Намедонам иммунитет буд ё ин ки чӣ, ман намедонам, ки худо раҳмамона хурд дар сатҳи сабук гузарондем. 2 ҳафта пас хестем. бисёр барои модар зиқ шудам. рости дар синни 63 ҳастам. бисёр барои модар зиқ шудам ки не, худо ба шукр нақс шудам. дар минтақаи хатар ҳастанд албатта, ки барои ман ба шумо ва аҳли байтатон саломатиро хоҳон ҳастам ва инак мехостам боз пурсон шавам ки вабо дар кору фаъолияти шумо нақшаҳои шуморо дигар кард ва таъсири худро расонид? албатта Гуландо, бисёр, ҳатто агар гӯям ки зур расонд, ҳамин қадар зур расонду нақшаҳои маро иваз кард ки то бас гуфтанам. Шумо бовар мекунед ман аз чӣ бисёр зиқӣ мекунам? вақте ки дар Москва будам, бисёр ҳаракат кардам ки ба филмҳои Русия мана ҳамчун актриса қабул кунанду ман рол бозам. ва кастинги бисёр мерафтам. Мегуфтам аввал шавад, баъд сюрприз мешад барои мухлисон, барои хештаборон. ва дар охир дар як филми инқадар хуб мана интихоб карданд. ба роли ман бояд ки узбечкаро бозӣ мекардам. Узбечкае ки дар Москва тӯли чанд сол шуда зиндагӣ мекунаду фаъолият мекунад ва нақши бисёр бузургам буд. ва дар ҳамин нақши бузург мана интихоб карданд, тасдиқ карданд, ман бояд нақш бозӣ мекардам дар моҳи июли 2020. Тадам! ман дар куҷо? филм нимкола, нақш нобозида ва албатта нақшаҳо ҳама шикаста. хайр, ҳеҷ гап не, банда ба умед. Банда ба умед аст албатта, ки ман медонам ки шумо як бонуи пурҳунар ҳастед. аз дасти шумо ҳамаи нақшҳои офаридаатон хуб мебарояд ва дар оянда на танҳо дар ин филм, яъне ки метавонед нақши хуберо бозед, боз дар дигар филмҳо ҳам низ. дар корҳои иҷодиятон муваффақиятро орзуманд ҳастам ва мегуфтед таҳминабонои азизу меҳрубон ки чӣ гуна аз уҳдаи мушкилоти эҷодкардаи ин вабо баромада истодаед? рости ман бисёр бандаи оптимист ҳастам. оптимиста намедонам чӣ гуна ба забони тоҷикӣ гардонам. яъне ки ҳамин умедам ба зиндагӣ бисёр калон аст ва ба ин унқа ман ҳеҷ гоҳ худамро бой намедиҳам. ва ҳозир ҳама вақт пеши рум фақат як чи, ҳамаш мегузарад, ҳамаш хуб мешад. ҳозир аз зиндагиро пеш бурдан дар кор, зиёд хандидан дар кор, филмҳои хуб нигоҳ кардан дар кор, ҳамроҳи оила вақт гузарондан дар кор. ҳамаш паси сар мешавад, боз кор сар мешавад. бо ниятҳои нек ҳастед. бо ниятҳои нек. доимо анамин гуна қалбатон гарм бошад. хуб, тахмина шумо аввали пандемия аз хориҷа баргашта будед. чӣ кор мекардед дар он ҷо? ана ин ба ман аҷиб аст, мехостам бишнавам ва мухлисони шумо низ ҳамчунин интизор ҳастанд ки нақл мекардед дар хориҷи кишвар бо кадом кору бор машғул будед. майлаш. хуб, албатта ки ҳамагӣ медонанд, як бори дигар бо мегӯям ки ман ба донишгоҳи ВГИКи Москва дохил шудам ба ҳайси коргардон ва кору фаъолияти ман дар шаҳри Москва субҳи содиқа замин оғоз мешуд ки машқ, баъдан забони англисӣ ва донишгоҳ. соати 10 шаб аз донишгоҳ мебаромадам. хуб ки донишгоҳ бо ҷое ки ман зиндагӣ мекардам наздик буд. аз донишгоҳ так тез раҳа гузашта хона мерафтам. намедонам ҳамин қадар зурам мерасид ки ягон луқма хӯрам ва як сарурӯямро шӯяму тамом. шумо ки таҳминҷони азизу меҳрубон ҳамчун нав коргардон мебошед, аввалин филми шумо кадом мешавад, чӣ ном мегирад ва дар он ҷо бошад мавзӯи асосӣ кадом мешавад? Гуландо, ман
аллакай кори курсиамро сабт кардам ва худо хоҳад раҳ кушода шавад бояд ки кори курсиамро гирифта равам ва зашита кунам. Чӣ хеле мегӯянд, яъне ки кори курсиамро бояд ки зашита кунам. Аллакай гӯем ки ман филми якуми худамро ба навор гирифтам. Филм аз рӯи асари Искандар Усмонов. Искандар Усмонов ҳам як нависандаи бисёр ҳам машҳур, коргардон ҳам ҳастанд. Аз рӯи асари ҳамуно кор кардам. Сценарий, асар нест, сценарий гӯем. کار کردم. فیلم کوتاه حجم 30 دقیقه شد. نام فیلم با زبان روسی ابمانی سیبه. فیلم خودش هم با زبان روسی است و اکتورهای تئاتر مایکوفسکی نقش آفریدند، من دستگیری کردند و من همین گونه گلندم الان گویم کاری یکمی من با نام کاری کورسی گرفته شد و اکنون عاقبتش نمیدونم چی. برای عاقبتش فهمیدن دانشکده رفتم در کار. عاقبتش انشالله خوب میشود تهمین جان. و اکنون برمیگردیم باز به همون صفحه اینستاگرام. شما رو در اونجا بنهایت زیاد دیدن ممکن است. امروزها گفتن ممکن است که شما بلاگر هستید، به حیث بلاگر فعالیت دارید در اونجا و اینکه نه؟ نه گلاندم، عموما نه. عموما بلاگر این یک معنیه که یعنی تو باید که اگه مقصدی داشته باشی همون مقصد پیش بردن گیری. حکم من مقصد دارم، مقصدی من چی کار و فعالیت ما پیش بردن که اکتریسا، که ژورنالیست. بخشش که کارگردان. برای همین قضیه بلاگر نه. با نزدیکی یک عکس شما رو تماشا کردم در صفحه اینستاگرام، جو کرده بوده جواهرات بین‌المللی زیبای ملی رو با لباس ملی. اکنون میخواستم که بفهمم این کاری یگون استا باشد و یا اینکه این برای نقشه آینده شما ضرورت دارد؟ البته برای نقشه آینده من ضرورت دارد. من با این فوتوسسی کردگیم نشان دادم که همچون هنرمند، همچون اکتریس من به نقش تاریخیم آماده هستم و به نقش تاریخیم چهره من یعنی همین روی من هم میگوید. چه گویم؟ هم اوریایی، هم آزیات که بوده هم هسته. مقصدی صورت‌های گذاشتن من در اینستاگرام وقتی که من یگان obraz رو مثلا هندوگی هم دارم، همین هست که کارگردان‌های جهانی بینند و اگر روی من، چهره من به قهرمان آفریده آنها توغری آید به نقش آفری دعوت کنم. مقصد یعنی که به خاطر همکاری آینده. بله. تهمینه جان، شما فاکولته حقوق شناس رو ختم کردید. اما چرا شما کسبتون رو عوض کردید؟ امروز نوکارگردان هستید، چهره شما رو در تلویزیون دیدیم و همچنین امروزها عکس‌های زیبای شما رو می‌بینیم در همه جا. می‌دونید همین قصه زندگی من عجایب است. روسا میگویند سودبه، قسمت، تقدیر. در اصل از اول من حقوق شناس شدنی بودم، حقوق شناسی بسیار هم جدی، اچکی ماندگی من هم تو ادوکات ششتگی قلمچم دستم و وقتی که ختم کردم تلویزیون هم یاردمچی حقوق شناس آمدم. بسیار جوان بودم، 23-24 ساله و خون در جوش. و غیر از وقتی که من تلویزیون کار کنی آمدم یاردمچی حقوق شناس، باز من اعضای کالگیای ادوکات‌های جمهوری تاجیکستان بودم. علاقه مثلا ختم کرده ادوکات شدگی بودم من. و در دو سود من اشتراک کردگی هستم، همچون شاگرد استادم ادوکاتی بسیار شناخته بودن و من شاگردشون بودم، استاژور. و وقتی که در سود رفته ایستاده است و من دیدم که بسیار هم یک حس کردم همین چیزا که ناحقی شده ایستاده است. استادی من دست میبردارد میگوید که محترم سودیا ممکن است، سودیا میگوید که شما شینید پروکورور مرحمت خسته گپ زنید، شما شینید پروکورور مرحمت خسته گپ زنید. بعد من از جام خستم، اگر من حق ندارم، من استاژور هستم. از جام خستم گفتم که محترم سودیا میبخشید، برای چی شما استادی من رو گپ زدن نمیمونه؟ یا همین خیلی اچکیاشون پایان کردن، چرا آدم 30 سالشون میونه بودم، خیلی نگاه کردم گفتن که این کیست؟ بعد ادوکات استادم از جوش خسته گفت که بخشش این شاگردی من است، ولی نو شاگرد است، جوان است، خونش در جوش است و گفت که شاگردتون رو تربیت کنید، با خودش را نشینانید. شما ما انمی قدری شدم واه تا همین درجه یعنی ناحقی. خب مایلش گفتم
ва боз ҳамин хеле як ҳодисаи дигар дар суди дуюм шуд ва ҳамин ҷо устод мара гуфт ки таҳмина ту бояд ки андеша кунӣ ки ҳамин касб аз ту аст ё не ту бисёр вай ҳасти яъне русо мегӯянд вспылчивая тез ба алоб дар мегирӣ ва дар ҳамин ҷо қисмат дигар тараф тоб хӯрд дар телевизион ба ман пешниҳод карданд натоқиро ва ҳамин хел оҳиста ман гузаштам ба натоқӣ. таҳмина, чун медонем ташкилоти байналмилалии ҳилоли аҳмар шуморо сафири худ дар тоҷикистон таъин карда буд. мехостем аз корҳои баргузор намудаатон воқиф бошем. ташаккур гуландом. Ба ростӣ барои ман давраи хеле аҷоибу ҷолиб буд. Ман умуман намедонистам ки сафири ҳусни ният ки аст, ба хотире ки рӯпарӯ задагӣ набудам. ва вақте ки мақсади сафири ҳусни ниятро фаҳмидам, хеле хурсанд шудам ки ин қадар як корхонаи бузург, яъне ҳилоли аҳмар, ки дар ҷаҳон бисёр шинохта аст, маро ба ҳайси сафири ҳусни ният интихоб карданд. Кору фаъолияти ман чӣ буд? Бояд ки дар тӯли як моҳ мо бо ҳамин корхонаи ҳилоли аҳмар ба детдомо, яъне ки ятимхонаҳо, ба хонаҳои пиронсолон, ҳамин хел ҷойҳо бояд ки мегаштиму хайр мекардем ва ҷое ки нафарони камбағал будану муҳтоҷи хайр буданд, онҳоро бояд ки мерафтем. Мақсади ман дар чӣ буд? Вақте ки ман мерафтам, бояд ин нафаронро, рӯҳашонро, ҳамун таъбашонро мебардоштам, хуш мекардам. Яъне мегуфтам ки чеҳра шинохта аст ку, яъне мегуфтам ки зиқ нашавед, мана мо ҳамамон дар фикри шумо ҳастем, мана дасти хайр мерасад, мана фаъолияти корхона ҳамин аст, мо бо шумо ҳастем, шумо танҳо нестед. Ҳамаш мегузарад, манам аз қиндӣ гузаштагӣ ҳастам, аз душворӣ, ҳамаш хуб мешавад. ғайр аз ин боз дар масалан чорабиниҳои ба мисли КВН, ягон консертҳо, ягон манами хел чорабиниҳо мана ба вай интихоб кардагӣ буданд. Дар состави гӯем аъзоҳои жюри нафаре ки баромада ба рӯи саҳна диплом тӯҳфа мекарду, гул тӯҳфа мекарду, сухани баланд мегуфт дар бораи фаъолияти ҷавонон. Манам хеле як моҳи бисёр ҳам ҷолибу аҷиб буд. Бисёр ҷойҳои Тоҷикистона дидам. Бо зиёд нафарони одамҳо шинос шудам. дӯстони хориҷӣ пайдо кардам. бисёр ҷолиб буд. ва албатта дӯстони азиз, афсонаи Таҳмина Раҷабова идома дорад. Таҳмина бо ахлоқи нек ва рафтори хиратмандонаш бо пешравиҳо дунёро тасхир кардааст. ва шумо барори кор дар ояндаатон, Таҳмина изу меҳрубон, аз дидоратон бениҳоят шод будам. Ва тавре рӯззабонҳо мегӯянд, на этой нотке мы не попрощаемся, мы скажем до новой встречи. До новой встречи, Гуландом. Большое вам спасибо и позвольте выразить благодарность, конечно же, вам и Азия Плюс. Я вас очень люблю. Ташаккур, ҷонам. Муваффақ бошед доимо. Шуморо дӯст медорем.